ва ба шонамси худат бра мумкин ти дига хе фикр кунӣ ине ки ман мухлисе ҳастам ки штоби ба фоидаи кумир кор мекунам. Шонамси ки буд? Шонамси ҳама одаме буд ки мехонд репа имина ма гӯш мекардам мегуфтам историяи мае. Баъд $1000 да як моҳ оилӣ клип метаҳем, да як моҳ 3 ё 4 клип мекунем, штоби ҳар ҳафта реп мехонӣ. Mehrobod.com тақдим мекунад. Салому, дуруди худро мерасонем ба ҳама подписчикои канали Mehrobod.com ва ба ҳама, аввалан ба мухлисои Shon MC ва ба Shon MC худат бра. Салому алайкум. Ба фикрам ки ту маро шинохтӣ ки ман ким чим штоби дар гузашта буд ҳамкории мо. Ман просто так як мухлисам, просто як мухлисе ки штоби хеле мумкин ти дига хе фикр кунӣ ине ки ман мухлисе ҳастам ки штоби ба фоидаи кумир кор мекунам. Мисоло ту кумири матра гӯш мекунӣ, мисол бисёриҳо гӯш мекунанд, чӣ мекунанд. Просто ман як мухлис мехостам ту як приложение кунам. Агар ҳамин приложение мо да мақбул бошад, бас биё кор кунем. Приложение май хелаки мисол чизера кунем ки мисол Shon MC ки буд? Shon MC буд одаме ки мақсад дар репи тоҷик чени вай одам набуд. Shon MC ки буд? Shon MC ҳама одаме буд ки мехонд репа имина ма гӯш мекардам мегуфтам историяи мае. Бисёри мухлисоти чувствовара мекунанд. Барои ҳамин Shon MC ози время дай ҳастая ки штоби дига одамое ки штоби дастои нестан авора пас дадай нестан мане ки просто чени Shon намеброям ваё короче гузаште сана истусу штоби YouTube шид, Instagram шид, истусу шид. Короче ҳама яъне хеле аналогиdo шида. Барои ҳамин штоби биё ту кароли репи, ту чизи репи мақсад ояндаи реп гуфти гапо агар дар дасти рам боша, мисол як чизе кунем ки штоби ту вообще ай дигар реперо фарқ дошта бошӣ. Штоби ту мисол уровни ту дигар бошада, штоби вақте мухлис ки Shon бига уже фахр куна ки ман мухлиси Shonам. Уже репи Shon бояд дар ҳар телефон нашавад. Репи Shon бояд модел радио дошта бошад. Мисол чизе ки чӣ хел бигам, мисол ман ту дар визит додаи нестам, ман тра пас задаи нестам. Мо ба ҳамон чизе ки ту дар лаб доштем накарди шидем, лекин ман о одаме нестам ки ту дилам хунук шуда бошад. Барои ҳамин як приложение ка биёна қатъи мо кор ку, штоби инси компания дар кор ку, дар як моҳ мисол 2-3 моҳи аввал $500, баъд $1000 дар як моҳ оилӣ клип метаҳем, дар як моҳ 3 ё 4 клип мекунем, штоби ҳар ҳафта реп мехонӣ, мухлисо да мепартои штоби. Короче Shon бояд ту як хеле бошӣ ки ай дигаро фарқ дошта бошӣ. Медонӣ ҳам чиза, мисол YouTube уже ҷои ту набошад. YouTube ту вақте ӯй кардӣ дигар реперо набуданд. Аҳози ҳама пир шида. Гуфти худат ки дар репи YouTube, Insta тура уже чанд кас гузашт? О рост. Чанд кас гузашта. Барои ҳамин биё штоби коре кунем, мухлисоша ҷоя ки штоби Shon-а вообще ҷоша дига кунем да мақсад. Дига ҷо баремш. Барои ҳамин ту дига хе фикр накӣ ки о типа ман сумитра хурданем як чизи дигаи суса. Штоби биё ҳама каса маслиҳат кунем. Чӣ мегам? Як чизе кунем ки штоби мухлис бина талхаш бикафа. А дига реперо, дига сарояндаҳо, даже сарояндаҳои эстрада бинанд гуфт гапо гӯшошон биҷунба ки мақсад репер ба ҳамин чизо расида. Ман намегӯм ки мисол таихи мекунем. Просто Shon MC уже номаш бояд дига боша, мақсад чизаш бояд общем айравияи реп боша, не ки репери боша ки необичный боша. Барои ҳамин номерои маро медонӣ, агар надонӣ мисол аҳлини набугу медонад. Хай инам хеле ака приложение агар буфорад биёин дар мақсад ҳамкорӣ мекунем. Барномаҳо дар якҷоя студиятам мисол боя ваъдат метавонам ки агар мисол биёй дар муддати 2 моҳ ё 3 моҳ официални студията ҳуй мекунем, Shon MC Records мемонем номша. Мисол общем идео бисёрам барое ки мақсад Shon-а натури кароли реп кардан идео бисёрам. Штоби биё бас ки мақсад YouTube сусе ма шарт мезанам, он да худе ки тра YouTube меёрам, ма чанд вақт бошам меёрам.
ҳамон рекламодателиҳое ҳастанд бо даво приложение марам хизурат мекунанд чтоб ти як бурмуда бовар кирд ё мақсад ҳатимо кор кирд та мо се моҳи аввал $500 олӣ моҳи чорум $1000 як мода ай дасти ма бигӣ бо 3 ё 4 клипта падарка мекунем метем барои ҳамин агар просто ози скрити яки штоби ма чи план дорум худит хушту медуни идеяи мара яки ти нотуғри придумат кардасти идеяи мара неки иншалло ҳамин чиз як чизе метавад ки штоби халқ талхаш мекафа вақт шонеси мебурачида штоби и чиза идеяра ма кай мегум ки чи идея дорум баъд ё ки мисол ти ответ битимада ё ки зам бизани бугӯи ки мақсад намхеле чие ма барнома мекунам мегум ки намхеле чи дорум ё ки мерем пешед офисет ё ки худат офиси мо мебиёй мешинем чақчақ мекунем баъд дар мухлис мегӯем ки шонеси бояд ки шава чи шава бояд ҷош ки ҷо шава штоби биё ай ҳамин ютуб инстаграм ай ҳамин чизое ки штоби ай дигар касае штоби чизи дигар касае ҳамин чизи худат дур кунра мақсад в общем раҳ таълиш куда хай короче говоря динам хеле бародарҷон ака мухлис кумир то есть ма мухлистем так что кумир нам хеле приложение агар буфора ки мақсад штоби шон бо айсар вастанави чидан дар ҷош дар ҷои пешинаш мақсад биё ҳамкорӣ кунем ай пеш чақчақ мекунем маслиҳат мекунем ягдигар фаҳмӣ мекунем идея маъқулу чӣ қатимо ҳамкорӣ ки нашид ака ту кумир ма мухлис ва иктидидора эмирто давай брат